шукронаи худованд ки боз ба дидори ҳам расидем. Салом, бо шумо Мубориз Аҳадов. Телефон ашёи рӯзмарраи мост ки қариб ҳар як дақиқаи сонӣ онро истифода карда тариқи он бо одамон дар муоширатем. дӯстон, боре андешидед ки ин ҳар як дақиқаи сонияи мо дар зери назорат аст, яъне аз пасамон мепоянд ва ҳар лаҳзае ки хоҳанд метавонанд моро гӯш кунанд. дар видеои навбатӣ оиди гӯш кардани телефон яъне прослушка ва ҳимоя аз он якчанд маълумоти наверо пешниҳод месозам. бо мо бимонед. оё боварӣ доред, ман медонам ки шумо масалан соли гузашта ё ки дирӯз дар куҷо будед, куҷо рафтед, бо мошин ё пиёда чӣ кор кардед, кай интернет нишастед, чиро ҷустуҷӯ намудед, хулоса ҳар коре ки кардед. боварӣ надоред? пас видеои ояндаи моро интизор шавед. ростӣ одамоне ки нав ба канали мо меоянд ба онҳо албатта лозим меояд. касоне ки ба сарҳад рафтанианд ин таксиҳои Акаи Муҳиддинро тавсия медиҳем. шуморо худо хоҳад соғу саломат ба сарҳади Қазоқистон бурда меоранд. инчунин шахсоне ки бор доранду мехоҳанд ба ватан равон кунанд ин фуроро тавсия медиҳем ки толи солҳост борҳои муҳоҷиронро ба ватан мебаранд ва қариб ки ҳама аз инҳо миннатдор ҳам ҳастанд. собиқ коргари хадамоти таъиноти махсуси Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Эдвард Сноуден соли 2013 ба мардуми ҷаҳон фаҳмонид ки ӯ метавонад ҳамаи телефони мобилии рӯи оламро гӯш кунад. бе мушкилӣ ба онҳо дохил шуда ҳатто микрофон ва камераи онро фаъол карда инчунин дар куҷо будани соҳиби телефонро назорат намояд. гӯш кардани телефон тӯли солҳост вуҷуд дорад ва ҳатто метавонанд телефонҳои хомӯшро ҳам гӯш кунанд. 10 сол пештар дар телефон агар нишонае пайдо мешуд телефонро гӯш мекунанд ё ин ки дар назорат аст, ин лаҳзаҳо батарияшро аз телефон ҷудо карда мондан ё телефонро шикаста партофтан мумкин буд ки баъди ин он телефон дар ҳақиқат аз системаи гӯшкунӣ ва назоратӣ нопадид мегардид. ҳоло бошад, албатта мо ин корро кардан наметавонем, чунки телефонҳои ҳозира нархи хело гарон дошта батарияшон ҷудо намешавад ва барои шикастан ҳам ҷуръат намекунем. аксарият огаҳ ҳастанд ки смартфонҳои солҳои ахирро дар сурати хомӯш будан ҳам метавонанд ба он дохил шуда камераро фаъол ва микрофонашро барои шунидани суханҳои мо истифода баранд. аз ҳамин сабаб бисёр сарватмандони дунё ба монанди Дэвид Рехеллер, Надан Роджел, аз русҳо Михаил Фридман ва дигарон тамоман телефони мобилӣ истифода намебаранд. мехоҳед донед ки телефони шуморо ҳам гӯш мекунанд ё ин ки аз пасатон назорат доранд, пас ин маслиҳатҳои моро бо диққат гӯш кунед. якум, асосан телефон аз ҳисоби кори зиёд гарм мешавад. баръакс, дидед ки телефонатон кор накарда гарм мешавад, беаҳамият набошед. шояд ба телефони шумо номаълум пайваст шуда бошанду шуморо назорат баранд. ин аст яке аз нишонаҳо. дуюм, мехоҳед донед ки телефонатонро гӯш мекунанд ё не? пас звёздочка решотка 21 решотка зада визуфро пахш кунед. ҳамааш маълум мешавад. сеюм, ҳангоми суҳбати телефонӣ дар байни шумо гоҳ-гоҳ сигнали аҷибе пайдо мешавад ки пештар ин садо дар телефонатон набуд. чорум, звёздочка решотка 62 решотка. тавассути ин код метавонед фаҳмед ки зангҳои телефонатон ба куҷо меравад ё ба кадом телефон переадресатсия ҳаст. панҷум, агар пай бурдед ки телефонатон худ аз худ мурда дар мегирад ё ин ки зарядаш якбора тамом мешавад, бетараф набошед ки ин ҳам яке аз ин нишонаҳост. агар рафту яке аз ин нишонаҳоро дар телефонатон мушоҳида кардед, пас решотка 002 решотка зада симкартаи лозимиро пахш кунед. ҳамаи прослушкаи переадресатсияро хомӯш мекунад.